weakest link, which makes up geographies and 17 international and regional the force to mutual evaluation with ideas to effectiveness measures. I understand we all need to take action. And the international aid was the recent involvement Asia Pacific Group on money laundering, APG, FSRBs, and it is a valuable mutual evaluation process. However, Эти годы мы прошли большой путь. И хотя за этим столом не так много случаев мир региональных групп по типу спорта. on October 2004, I congratulate Загнательные данные и отметить ее особую миссию. ва рукунҳои муосири ки аз ҷониби гурӯҳи махсуси фатф ҷиҳати муайян намудани омилҳои хавфнок дар минтақа, омилҳои гуногун ва зуҳуротҳои гуногуни шустани пул, софкори пул ва маблағгузории террорӣ мебошад, баррасӣ мегарданд ва муҳокима мегарданд. аз ҷумла вобаста ба ин масъалаҳо аз ҷониби кишварҳои аъзо ҳисобот, маълумот дар бораи рушди онҳо ва корҳои анҷомшуда дар ин давра, дар давраи ҷаласаи қаблӣ то ин ҷониб шунида мешавад ва мавриди баррасӣ ва муҳокима аз ҷониби котиботи яге, котиботи гурӯҳи Авросиё шунида мешавад.